салому алейкум бародарони ҷони ширини манам бо шумо ҷомиҷон тв. рӯзи сайди ҷумъа ба ҳару яки шумо муборак бошад. аз даргоҳи илоҳӣ барои ҳамаи шумо ва дар симои шумо аҳлу оилаи шуморо худованд ҷони сиҳат ва нигаҳбон бошад. бародарони ғариб ва ҳамаи шумо саломатӣ хоҳонам аз даргоҳи илоҳӣ ва аз ҳамаи шумо илтимос хоҳиш канали мара дастгирӣ кунед. дар канали ҷомиҷон тв даромада обуна шудана фаромӯш намекунем. боқӣ сарбаланд бошед, намора то ахирша тамошо мекунед. дар намори имрӯзаи мо мурғбиён, мурғи одине, мурғи сасаркай ва мо хостем ки як наворча кунем авқоти тоҷики, национальный блюдо. Здравствуйте, добрый день, дорогие мои подписчики. У нас сегодня пятница. Желаю вам всех успех на ваших делах, здоровья, хорошей, долгой жизни и успеха. Не забудем поддержку, ставить свои лайки и поделиться со своими друзьями. Я очень благодарен моим братьям, узбеки, таджики, русские, любой вот нации, да, вместе будем поддерживать меня, я буду поддерживать вас и ваш канал. Вот у нас такое блюдо, жарим. Курица, мурғбиён бо гӯшти сасарка. ба хотири ана ҳамин авқоти тоҷикӣ бародарон аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки лайкҳои худро гузоред ва дастгирира фаромӯш накунед ва як комментария беҳтарина иншаалло ки менависед. боқӣ сарбаланд бошед. миннатдорам аз ҳамаи шумо бародарони ҷони ширини ман. бо канали ҷомиҷон тв бошед. лаҳзаҳои гуворо ҳаст, ногувор ҳаст, лаҳзаҳои ғарибӣ давом дорад дар даруни ҳамин